ин дукон чанд рӯз аст гази моеъ надорад. камбуди газ дар ин ҷо ва ҷойҳои дигар ва ҳам боло рафтани нархи он ронандагонро нигарон мекунад. ай 320 буд, 360 буд. ай 360 буд ҳозир нахестест. то 540 хест, то 580 хест газ. вақте ки нарх хестак мо да фанкир аз худ киса карман ҳама мебурояд ка бензин, газ ҳама чанд тарафар аз худ ахи. рӯзи аввали сентябр дар баъзе ҷойҳо газ 6 сомонию 10 дирам буд, дар ҳоле ки 3 ҳафта пеш 4 сомонию 80 то 5 сомонию 50 дирам нарх дошт. Бензин ҳам назар ба ҳафтаи гузашта гаронтар шудааст. фурӯшандагоне сабаби чунин тағйиротро намедонанд ва ба дастури раҳбаронашон ишора мекунанд. акаҷон ҳамин нарх шефо мақсад муайян кардагиан ҳамин хидмот чанде ки ҳаста ҳамин нарх ба мардум додисим ака 580 газа ака 10 сим бензин ака бо хай салярка 10 сим ай ҳамин нархҳои ки ман десам амро додисим ака. намояндагони хадамоти зидди инҳисории тоҷикистон гарон шудани гази моеъро муваққатӣ номида бидуни шарҳи бештар гуфтанд, чунин раванд ба арзиши гази воридотӣ аз Қазоқистон бастагӣ дорад. бахши аъзами гази моеъ ба Тоҷикистон аз Қазоқистон меояд. мақсад Холиқ, иқтисоддони қазоқ ки аз вазъи бозори сӯзишворӣ дар кишвараш огоҳ аст, тасдиқ мекунад ки дар Қазоқистон нархи газ рӯ ба боло дорад. бекитилген бағалар қойылған еді ғой ішкі нарыққа деп. ҳоло ҳукумати Қазоқистон дар ҳақиқат нархи газро баланд бардошта истодаанд. то ин дам гази моеъ дар бозори дохилӣ бо нархи баъд аз воқеаҳои январӣ фурӯхта мешуд. ҳоло нархҳо боло рафтаанд. ин то андозае ба нархи содиротӣ низ таъсир мерасонад, зеро ширкатҳои қазоқистонӣ шикоят мекарданд ки нигоҳ доштани нархи таъиншудаи газ дар бозори дохилӣ барояшон зиёновар аст. Bizde bu aytgangizde yer әлемде өсіп жатса biz чанде аз ширкатҳои содиркунандаи маводи сӯхт дар Тоҷикистон аз ҷумла Газпромнефт Тоҷикистон ва Алад аз шаръи масъала худдорӣ намуданд. болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон ҳамеша мояи нигаронии сокинон будааст. бо гарон шудани сӯхт, роҳгиро ва хӯрокворӣ низ қимат хоҳад шуд. ин шаб рӯз нархи баъзе маҳсулот аз қабили орду равған каме боло рафтааст. бархе бозоршиносон бар ин назаранд ки агар афзоиши арзиши сӯзишворӣ идома ёбад, он ба қимати молу маҳсулот таъсири амиқ мегузорад. ҳамзамон таъкид мекунанд ки барои ҳалли ин мушкилот бояд бозори сӯзишворӣ аз монополия ё инҳисори ширкатҳои алоҳида озод карда шавад. аз рӯи мушоҳидаҳои мо ва аксар коршиносоне ки минтақаро таҳлил мекунанд, аз ҳама нархи гарони сӯзишворӣ назар ба кишварҳои ҳамсоя ин дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. من فکر میکنم که باید که به تاجران و صاحبکارانی که به واسطه به واردات و خرید فروش محصولات نفتی سر و کار دارند امتیازها و آزادی ها داده شود، چون که 3-4 شرکت با نفوذ نه بلکه کمش 10-15 شرکت با نفوذ باشند که واردات و خرید و فروش محصولات نفتی و همچنین گاز را براه مانند، در حالی که 1-2 شرکت با نفوذ بازار سوزشواری رو ضبط میکند میگیرد. در این حالت البته که مونوپولیا میشود و نرخ سوزشواری بالا میرود. дар хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон ҳамеша зери монополия будани бозори сӯзишвориро рад карданд. ҳарчанд бархе огоҳон бар инанд ки зури ин ниҳод на ба ҳама ширкатҳои бонуфуз мерасад. дар Тоҷикистон 14 ширкат ба интиқоли гази моеъ машғуланд. Тоҷикистон ба далели надоштани имконоти коркарди нафт, газу бензинро аз хориҷа ва асосан аз Русияву Қазоқистон мегирад. ба иттилои расмӣ дар нимсолаи аввали соли равон ба кишвар беш аз 450 000 тонна маҳсулоти нафтӣ ворид гардидааст.